ҳанӯз ҳам муқоимати Сипар ва Соро дар муайян кардани чемпиони Тоҷикистон оид ба футзал идома дорад. 4 бозии баргузоршуда ин чемпионро муайян накард ва инак як бозии финалӣ, бозии тиллоӣ ва бозии охирин дар шаҳри Душанбе имрӯз баргузор мегардад. Абдулло, ба фикрам имрӯз иди футзал аст дар Тоҷикистон. албатта имрӯз иди футбол аст, чунон ки шумо дидаед тамоми мухлисони ҳарду даста ки имрӯз яке аз бозиҳои беҳтарини сол гӯем дар футзал миёни дастаи Соро компания ва Сипари шаҳри Хуҷанд ба ҳарду даста комёбӣ хоҳонем ва боварӣ дорем ки беҳтарин даста соҳиби ҷом мегардад. Хуб, ба ҳар сурат як суоле дорем. Ба андешаи шумо ба ҳар сурат ки пурқувваттар аст? Ки бартарӣ дошта метавонад дар ин финал? дар ин финал ба фикри ман дастаи Соро компания бартарӣ доранд, чунки дар ҳайати даста бисёр дастаҳои бозингароне ки аз хориҷи, яъне аз хориҷи кишвар ҳастанд, аз ҷумҳурии исломии Эрон бозингарон ҳастанд. хай боварӣ дорем ки як бозии хуб, бозии олиҷаноб ҳарду даста нишон медиҳанд ва беҳтарини онҳо ғолиб мегарданд. бошад. тамошои хуб барои шумо. чиро интизор шудан мумкин аст аз ин бозӣ? ман фикр дорам ки имрӯз як бозии хуб, як бозии ҷолибу диданӣ бояд баргузор шавад, барои ин ки якумин бор аст ки ин ду дастаи пурқуввати Тоҷикистон дар бозии охирон, гӯем ки дар бозии охирон чемпиониро яъне муайян мекунанд, барои ин ки то се ғалаба аст ва мо шоҳид ҳастем ки бозии 2-2 анҷом ёфтааст. ду бор онҳо ғалаба карданд ва ду бор дастаи Сипар, ду бор дастаи Соро компания. ба ҳамин хотир имрӯз як даста ғалаба мекунад, ё ин ки Сипар, ё ин ки Соро, яъне ки имрӯз дуранг намешавад ва ман фикр дорам ки як бозии ҷолибу диданӣ баргузор мешавад. хуб, аз нигоҳи шумо Соро пурқувват аст ё ки Сипар? дар ин ҷо ман гуфтанӣ ҳастам ки мураббии Сипар бақувват аст ва аз ҳисоби тактикӣ камтарак бартарӣ дорад нисбат ба бозингарони Сипар, яъне бозингарои Соро ки легионерҳои эронӣ доранд. онҳо маҳорати онҳо каму беш ҳам бошад нисбатан ба дастаи Сипар камтарак бақувваттаранд ва ман фикр дорам ки аз ҳисоби тактикию, аз ҳисоби пурқувват будани ин дастаи бозингарош бозӣ баробар мешавад. ман фикр дорам ки бозӣ хуб мешавад. мана чикеле ки дида истодаем таҷаммӯи зиёди мухлисон азм доранд ки вориди майдон шаванд. албатта ҳоли ҳозир дастандарткорон баъди санҷиш онҳоро вориди майдон хоҳанд кард ва онҳо албатта дараҷаи ин бозиро боз ҳам гармтар хоҳанд кард. мо инак меравем дохили майдон ва мебинем ки дар он ҷо чӣ гап аст. агар беруни толор андаке сокит буд, пас дар дохили он ҳанӯз 1 соат аз шурӯи бозӣ анқариб дар масофаи ним метр якдигарро шунидан имкон надошт, зеро ин фазо дар ихтиёри мухлисони ҳарду даста буд. дар пасманзари ин ҳаёҳои мухлисон мо ба ҳар ҳол кӯшидем бо сармураббиёни ҳарду даста оиди омодагӣ ба ин бозӣ суҳбат кунем. дори аввал аст ки ин дар 4 бозӣ муайян нашуд. соли гузашта ҳисоб 3-1 буд ба фоидаи Сипар. аз он пеш соли 2019 3-1 ба фоидаи мо буд, лекин ин ҳолат як бори аввал аст. мебинам ки бачаҳо қабл аз ҳамон муҳлати муайяншуда ба майдон баромаданд. ин чи аст? барои бозӣ омодагӣ мефаҳманд ки бозӣ ҳам ҳариф мефаҳманд бозигарон ки бозӣ қаҳрамонӣ аст, ба эҳсосотам дода мешаванд. хуб, чун аз омодагӣ гуфтед, омодагиҳо чӣ хел аст пас? омодагӣ хуб аст, тибқи нақша омодагӣ аст. ягон нафар аз ҳайат берун нест? не, ҳама ҳайат мукаммал пурра ҳастанд. хуб, мана бибинед ки як фазои хеле идона аст. ҳузури мухлисон албатта барои шумо ягон дастгирию бартарӣ дигар дорад? рости гап гӯям ки иди футзал аст. имрӯз барои Тоҷикистон иди футзал, барои ки мухлисонам бисёрам. ин ҳолатам бори аввал аст. албатта мухлисон ёрдам мекунанд, дар майдони худ ёрдам мекунанд. муқобили ҳарифе ки дар он бозӣ ба истилоҳе на ҳама бозингарош дар ҳайат буданд, чӣ гуна бозӣ шуд ва имрӯз чӣ гуна бозиро хоҳед монд? ман пеш аз бозӣ гуфта будам ки ҳариф бозӣ мекунад вақте ки ҳайат камтар аст, хубтар бозӣ мекунад, барое ки дигар роҳ надоштанд барои хуб бозӣ кардан.
ва вақте ки ҳайати ҳариф пурра ҳаст, ҳайати мо пурра аст, ба фикрам ин беҳтар мешавад. майдон азалин касе бозии хуб нишон диҳад, касе тавош зиёдтар кунад, ғолиб мешавад, қаҳрамон мешавад. баъд аз суҳбат бо сармураббии дастаи соро мо ба назди сармураббии дастаи сипар омадем, аммо он кас хоҳиш карданд ки қабл аз шурӯи бозӣ мо он касро ташвиш надиҳем. мо албатта ин чизро мефаҳмем, ин ҳаққи онҳо аст ва нодир дусматов, директори варзишии сипар, розӣ шуданд ки бо мо чанд сола инҷо раду бадал кунем. Сараввал мехостам дар бораи манами фазои идона ҳам мегуфтед. Сараввал. Ну, как сказать, это праздник футзала в Таджикистане. Никогда еще ранее серия не доходила до 5 матчей. На счет серии 2-2. Никто не знает, кто выиграет. Ну, команды, я думаю, обе настроены на выигрыш. И как бы ни было, я считаю, что футзальный праздник удался в Таджикистане. албатта яке аз масъалаҳои асосии ин вазъи саломатии бозингарони дастаи сипар буд, зеро дар бозии қаблӣ чанд нафар аз бозингарони сипар бо иллатҳои мухталиф бозӣ карда натавонистанд. В данный момент команда Сипар в полном составе сейчас будет играть, но есть, конечно, у некоторых травмы, микротравмы, но ничего, в таком матче никто себя жалеть не будет. Будут все бороться. Будет боевая игра? Будет супер боевая игра. Давайте, удачи вам тогда. Спасибо большое. дӯстони азиз, албатта ба пуррагӣ инъикос кардани фазои майдони имрӯза барои мо хеле душвор аст, зеро аз ду қисмат ҳам мухлисони сипар ва ҳам мухлисони соро як таҷаммӯи бузургеро ташкил карданд ки онҳо албатта дар ин ҷо як вижагии хосро барпо хоҳанд кард. мо итминони комил дорем ки онҳо дар бозӣ бо шӯру шавқи зиёди дигареро таъмин мекунанд ва ин бозӣ ба яке аз бозиҳои диданӣ, ба як финали тиллоӣ табдил меёбад. наимҷон, мебинам ки аз шаҳри хуҷанд ҳам як ида аз мухлисони зиёде омаданд. мухлисо хеле тайёр ва иродаи пурқувват, иродаи мустаҳкам доранд ки Сипар имрӯз ғалабаро ба даст меорад. боварӣ дорам ки мухлисо дастаро дастгирӣ мекунанд ва дастаи Сипар бори дигар қаҳрамонии худро исбот мекунад. дӯстони азиз, инҳо ҳама мухлисони дастаи соро ҳастанд. ман намедонам ки ба ростӣ шумо маро мешунавед ё не, аммо садои онҳо хело баланд аст ва фикр мекунем ки як қувваи зиёдатие барои дастаи соро хоҳад буд. муҳаммад, аз бозӣ чӣ умед дорем? мо 100% бовари комил дорем ки соро ғолиб мешавад. ғолиб сипарам дастаи сахт аст. не, соро бақувваттар аст. соро бақувват аст ё сипар? соро чемпион. баъди садо додани суруди миллӣ Анатолий Рубаков, довари ӯзбекистонӣ ки бо ҳамтои худ Никита Афинагенов ин бозиро доварӣ мекарданд, аз шурӯи ин муқоимат дарак дод. дар футзал ба истиснои истифодаи дарвозабон ва ё бозингари иловагӣ бартариро ба касе додан амри маҳол аст. ин ҷо бошад ду дастаи пурқуввати лига ки ҳамдигарро хуб медонанд бозӣ мекарданд. голи якумро бошад дар дақиқаи 8-уми бозӣ Файзалӣ Сардоров зада сороро ба пеш баровард. баъди 7 дақиқаи дигар сари як иштибоҳи дигари Сипар Муҳаммад Шарифов тавонист дар ҳисоби бозӣ замъ кунад. аммо ҳанӯз Сипар ҳарфи худро нагуфта буд ва вақтан ки Келия тамоми бозингарон ва дарвозабони Сороро дар ғафлат гузошта бо як зарбаи олӣ тӯбро вориди дарвозаи Соро намуд. бо ҳамин ҳисоб дастаҳо ба танаффус рафтанд ва мо таҳлили қисмати якумро бо коршиносони худ ба миён гузоштем.
субҳон ба назар чунин намерасад ки ҳамин фишор ё ба истилоҳ прессинги дастаи соро ҳам баланд асту ҳам тез? бале, шумо дуруст қайд кардед. дар ҳақиқат имрӯз маълум аст ки дар қисми аввали бозӣ сармураббии дастаи соро яъне прессингро дар тактикаи бозӣ яъне прессингро истифода бурдааст ва камтар болотар бозӣ кардааст ва шоҳиди ду голи ҳамин таврам дидем ки онҳо вақте ки дар ҳуҷум буданд ва маҷбур карданд ки ҳариф хато кунад, ба хатогӣ роҳ диҳад ва мо дидем ки онҳо голро ба самар расонданд. яъне ҳамин натиҷаи фишори баланд буд? Бале. абдулло, хуб, аз ҳисоби чӣ аз ҳамин сипар метавонад ки аз ҳамин фишори баланди соро барояд? ба фикри ман пеш аз ҳама дастаи сипар бо дарвозабоне ки яке аз дарвозабони беҳтарини тоҷикистон гӯем ҳам дарвозабони ботаҷриба аст, ҳамчун бозингар дар ин бозӣ кӯмак кардааст ва дастаи худ кӯмак карда истодааст ва бовар дорам ки ҳамчун бозигари шашум метавонад, бозигари панҷум яъне метавонад дастаи сипар фишор ба дастаи соро биёрад. оё дастаи сипар тактикаи худро дар қисмати дуюм иваз мекунад бо андешаи шумо? албатта ба фикри ман қисмати дуюми ин вохӯрӣ яке аз беҳтарин қисмати гем дуюм дар тамоми ҳамин бозиҳое ки байни ин ду даста шуда гузашт, қисмати дуюм ба фикри ман дар як сатҳи олиҷаноб баргузор шуд. субҳон, андак бачаҳои сипар иштибоҳ мекунанд. ин аз ҳисоби ҳамун ҳассосияти ҳамин финал аст ё аз ҳисоби боз ҳам ҳамун фишори баланди соро? ҳардуи ин омилҳо дар ин ҷо дорад, барои ин ки ҳам фишор маҷбур мекунад ки онҳо ба хатогӣ роҳ диҳанд ва ин мо чун тавр медонем ки ин бозии ниҳоӣ аст, яъне финале аст ва масъулият хеле воло аст. барои он қадар дар ин ҷо ҳар як хатогӣ метавонад ба натиҷаи бозӣ яъне таъсир расонад. аз қисмати дуюм чиро интизорест, Абдулло? ба фикри ман қисмати дуюми бозӣ, қисмати дуюм вохӯрӣ ба фикри ман мусовӣ хотима меёбад ва ғолиби ин бозӣ тариқи зарбаҳои ҷаримавӣ муайян мешавад. хуб, агар он чизе ки дар ин ҷо Абдулло Соқиев гуфт он тавр шавад, чанд дақиқаи дигарро метавонем мо ин ҷо як футболи хеле ҷолиба тамошо кунем. албатта ин барои мухлисон боз ҳам хубтар аст. хуб, ба ҳар сурат мебинем ки дар қисмати дуюм дастаҳо барои мо кадом бозиро нишон медиҳанд. пештоз бояд бигӯем ки 20 дақиқаи қисмати дуюм бидуни гол анҷом шуд, ҳарчанд ки Евгений Асенсов дар раванди бозӣ гоҳо Фирӯз Бекмуродовро ҳамчун бозингар истифода мекарду, гоҳо ӯро аз майдон гирифта бо як бозингари изофӣ мехост ҳисоби бозиро ба мусовӣ бикашад. аммо ин шом шоми соро буд ва ҷоми қаҳрамонӣ ҳам майли дуюмбора ба хуҷанд рафтан надошт. садои ҳуштаки довар аз сеюми қаҳрамонии соро компания дарак дод ва дигар бемуҳобо касеро дар ин толор шунидан имкон надошт, зеро мухлисони даста ба маънои томаш ин толорро ба сарашон мебардоштанд. дастаи соро компания ғолиби серия про 2021 хурсандӣ мекунанд, аз ғалабаи худ истиқбол мекунанд ҳар як футзалбози дастаи соро компания. салават муборак бошад. ман фикр мекунам ки дар фаъолияти кории шумо чемпиониҳо зиёд буданд, аммо инаш аз ҳама мушкил буд ба фикрам. табрик барои таблиғот аз ҳама мушкил ҳамин буд ва 5 бозие ки кардем ҳамаш ҷолиб буд. барои мухлисон ҳам сатҳи ду даста хеле баландар аст. бозиҳо хуб буд ба фикри ман. ҳар чемпионе ки қаҳрамон ки мо овардем лоиқ ҳамин сазовори ҳамин будем. пайрав, дар бозӣ мушоҳида шуд ки шумо хеле фишори баланд ва тез доред. ин тактикаи бозӣ ва услуби имрӯзаи бозии шумо буд? яъне ин нақша буд барои имрӯз? нақша буд ки майдони худамон аст, бисёртар фишор биёрем ба ҳариф. хуб, пайрав, аз ҳисоби чӣ ҳариф метавонист ки боз ҳамин муқоимати шуморо шиканад? аз ҳисобе ки бачаҳои мо бисёр ба эҳсосот дода мешаванд ва аз ҷиҳати равонӣ психологӣ умуман ҳама бозингарои мо камтар тез ба эҳсосот дода мешаванд. аз ҳамин ҳисоб вақте ки ҳариф фишор мебиёрад вай мешаванд, ба эҳсосот дода мешаванд ва он нақша кардагӣ аз рӯи нақша мебароянд. аз ҳамин ман мегӯям ки аз нақша набуроянд. дар охири бозӣ
خیلی برای شما مشکل بود چون که با برتری یک نفر بازی میکردن. خوب در تایم اوت چی گفتید بچه‌ها رو؟ ما بعد از بازی اول کار کردگی بودیم. همین چیزی که در تمرین کار بود همون رو اجرا میکردیم. کار کردین یعنی کار کردگی بودیم. باید میکردیم که وقتی که حریف 5 کاسه بازی میکنه ما باید گل بزنیم. مقصد ما باید گل بزنیم. این نشد. لیکن با این گل نکرده در 5 کاسه گل نخوردیم. مخلصان کمک کردن. مخلصان کمک زیاد کردن. اگر مخلصان نمیشدن که ما قهرمان نمیشدیم. برای مبارک باشه برای شما، برای مخلصان شما، برای هواداران شما. من چمپیون های امروزه مبارکتون باشه. کاری که ما 6 ماه پیش می‌خواستیم که ما این جام رو به دست آوریم، ما این رو توانستیم با سرمربی که ما واحد پیرو چیزی که به ما گفت ما برو به انجام رسیدیم و ما خود چمپیون تاجیکستان شدیم. مبارک باشه. مبارک باشه. دوستان عزیز، من اخیراً همین درامای با نام مقایمت سپر و سارا در شهر دوشنبه با فایده دسته سارا کمپانیا انجام یافت. حساب عمومی بازی 3-2 با فایده دسته سارا کمپانیا و واقعا هم فکر میکنم که این دو دسته مقتدر تاجیکستان توانستند برای مخلصان فوتبال یک عید باشکوه فوتبال را تشکیل بدهند. یک بار دیگر همه مخلصان هواداران دسته سارا کمپانیا را با این پیروزیشان تبریک و تهنیت میگیم. در همینجا برنامه فوتبال تاجیک به انجام میرسد. خیر.